ассалому алайкум бинандагони азиз. Ҳастанд дар зиндагии нафароне ки бо ҳунару фаъолияту истеъдоди хеш агарчи вафот карда бошанд ҳам номи онҳо, сурудаи онҳо дар дилу дар дидаи мардум солҳои зиёд боқӣ мемонад ва ҷойдон аст. Нигина Раупова 21 майи соли 1945 дар деҳаи Ширамони ноҳияи Файзобод ба дунё омадааст. фаъолияти эҷодиаш дар маҳфили ҳавоскарони иттиҳодияи истеҳсолии матоъҳои пахтагии шаҳри Душанбе оғоз ёфтааст. сипас пас аз ғолибият дар озмуни ҳаваскорони санъати шаҳри Душанбе соли 1970 барои кор ба яке аз клубҳои шаҳрӣ даъват мегардад. солҳои 1971-75 сарояндаи ансамбли суруду хореографии филармонияи давлатии Тоҷикистон ва ансамбли Гулшан кор мекунад. сипас ба ансамбли дарёи шашмақоми Тоҷикистон мегузарад. сурудҳои халқии Нигина Раупова, Шодравон, Ёратманам, Қадат баланд аст, Аскарбачам, Мансадқаи ту, Намепурсӣ номи ман, Духтари Каштоқӣ, Ошиқам яке аз он сурудҳое аст, ки то имрӯз садо медиҳад. дӯстони азиз, дорандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон. дар ин рӯз мо ки зодрӯзи ин ҳунарманди Шодравон аст, барои ӯ мехоҳем ки худованд ҷояшро ҷаннат гардонад, қабраш рӯшан бошад. бо мо бошед. худованд нигаҳбони мо ва шумо.